چقدر پول دهند که از فرهنوز دست میکشید و با اونها همکاری را شروع میکنید؟ راستی گپ بسیار هنرمندان زنگ میزنن رستم جان. میگویند که مناسبت شما با چندین همکسبانتون خوب نیست، چی مگر باعث بدبینیتون شده باشد؟ با همون نفری که عین حال مراد مشد بگوید که چقدر مبلغ دهد که با فرهنوز کارو بس میکنه. با تلویزیون رفتن شما در چی بود؟ مثل دیگر زوزده‌های تلویزیون مگر شما رو هم پیش کردن؟ دیگر کسی در شکست زندگی شما پیدا نشد؟ کارا با دوام داره رستم جان، لیکن خدا با شکر که آچه دروازه را وا کن که رسیدم به درت، آمدم آچه جان تا که بگیرم خبرت. دروغ گفته؟ بله، به دروغ نمیشه رستم جان. دیگه خواب است، خواب آلود است. همین چخیل بگم، فقط همین خواب رو زیاد دوست می‌دارم. گفته بود که اگر که پرویز خواهد که با من همکاری رو شروع کند، تولکا با من 15000 سومون از من اویلیک میگیرد ماهانه. بله، این به نهایت غیر فایزی. апа ва хоҳаро як хушхабар. шахсоне ки мехоҳанд ки дар фаберли кор кунанд, рақамҳои дар рӯи экрани худи ҳозир бинависен, 500 рубл автоматӣ ба шумо туҳфа карда мешавад. дар инҷа кор қадар қиин нест. бисёриҳо мегуфтанд ки қинай натонистем. ҳозир дар омади соли навӣ як намуд роҳи осонша ё пайдо кардагиянд ки шумо дар муддати кӯтоҳ соҳиби маблағҳои калон мешавед. ин ҳамин рақамҳое ки ҳастанд, номаш Мадинабону, марҳамат муроҷиат кунед. дар муддати кӯтоҳ шуморо мефаҳмонад. ногуфта намудад ки замоне ки регистратсия мешавед, ҳатман 500 рубл ба шумо туҳфа карда мешавад. чихеле ки медонем дар муддати кӯтоҳ бисёри модарону хоҳарону апаҳо соҳиби маблағҳои бениҳоят калон шиданд, соҳиби хона шиданд, соҳиби мошин шиданд. марҳамат, ин шанса шуморо ҳам як бор ай даст натиҳен. ин ҳамин рақамҳоро ҳозир нависен, шуморо тез тарак регистратсия мекунад. дар омади соли нав бо чанд туҳфаи дигар дорад ки шумо соҳиб мешед. марҳамат, ба Мадинабону муроҷиат кунед. тамошобини азиз, саломи гарму ҷӯшон нисбати якояки шумо ва имрӯз барномаи Исторарез бо шумо ҳастам. ман Рустам Азимӣ. дар барномаи Исторарез бисёриҳо шоҳид шудед ки чеҳраҳои маъруфу машҳур меҳмон мешаванд, чи аз тоифаи журналистон бошанд, чи аз табақаи актёрон бошанд ва ё чи овозхону дигару дигар. ва имрӯз хушбахтона меҳмони барномаи Исторарез як нафар шахси серкору серташвиш дар баробари ин продюсер, журналист ва актёри ҷавон аст ки ҳамагӣ дӯсташ медоред, мебинед ва ҳамарӯза шоҳиди касбу кораш ҳастед. Парвиз Аширов меҳмони барномаи мо ҳастанд. хуш омадед ба барнома. саломат бошед. ташаккури зиёд рустамҷон. ва ман дар навбати худ дар шахсияти шумо барои ҳама он бинандаҳое ки ҳамин даму ҳамин лаҳза барномаи шуморо тамошо мекунанд, бесаброна интизорӣ мекашанд, ман дуруду салом мегӯям. ва таманно инро мекунам ки ҳар куҷо ки бошанд, тансиҳату нерӯманду муваффақу хонаобод бошанд, дар кору пайкорашон пайваста барорро орзумандам. ташаккури зиёд. дар чашми тамошобини мо нигоҳ карда бигӯед, бо Фараҳнуз кор кардан барои шумо осон буд ё ин ки душвор? дар аввал осон набуд. вақте ки масалан шумо бо як нафар корро сар мекунед, шумо хислати як касро намедонед, атворашро намедонед, феълашро намедонед. ва бо мурури замон худо ба шукр ки мо ҳамдигарро омӯхтем. яъне имрӯз мо ба ишора шояд ҳамдигарро мефаҳмем ва ҳеҷ қиндӣ надорад. фақат ин ки вақте ки ҳар як нафар масъулияти продюсериро ба гардан мегирад, бояд ӯ пеш аз ҳама он ҳунарманде ки бо ӯ кор мекунад, фаъолият мекунад, пеш аз ҳама бояд ӯро омӯзад. ва ман пайваста бо Фараҳнуз яъне бо хубӣ ҳамаи корро ба анҷом мерасонем, бо маслиҳат корро ба анҷом мерасонем. баъзан ҳолатҳо мешавад дар масалан баҳс мешавем, лекин баҳси мо барои кор аст, барои масалан пешравии ин ҳунарманди ҷавон аст. фикр мекунам ки дар оянда низ агар худо розӣ бошад, ҳамроҳ бошем, якҷо бошем, боз беҳтарин суруду клипҳоро пешниҳоди ҳаводорон хоҳем гардонид. чӣ хислатҳои хубу, чӣ хислатҳои бад дорад? худхоҳ аст, якрав аст, ором аст? баростӣ агар дар болои хислатҳои хуби инсонӣ Фараҳнуз агар ҳарф бизанем, инсони хоксор аст, заминӣ аст, бо муомила аст, пайваста дар чеҳрааш табассум аст. рости гап, ҳеҷ як бор агар тамоми мушкилотҳои дунё агар дар сараш бошад, ман фикр мекунам вақте ки аз хона берун мешавад, ҳамаи мушкилотҳоро як тараф мегузорад, масалан ҳунармандонро мебинад, мухлисонро мебинад ё дигар нафаронро мебинад. албатта ки бо табассум салом алейк мекунад. ҳамин гуна як хислатҳои бисёр хуби инсонӣ дорад. дасти ба хайр дорад. хислатҳои хуби инсонӣ зиёд дорад Фараҳнуз. дар болои хислати агар баъдаш бигӯем, кам кам ҳамин танбал аст, хоболуд аст. ҳамин чӣ хел бигӯям, фақат ҳамин хобро зиёд дӯст медорад ҳамон. ман фикр мекунам ҳама он нафароне ки дар риштаи шоу бизнес кор мекунанд, хобро бениҳоят дӯст медоранд, чунки шаб то саҳар бедоранд ва
ҳар нафаре ки рӯз хоб мекунад агар 10 соат 12 соат 15 соат ҳам хоб кунед хоби шабро гирифта наметавонед. худи шумо ҳам ҳамин чунин ҳастед? ҳамин чунинем, бале. беҳтарин. дар хориҷа вақте продюсер фармон дод, овозхон чӣ гапе ки продюсер гӯяд иҷро мекунад ва аз хати кашидаи анамон нафар берун намешавад. шумо ҳам бо Фарҳаноз ин гуна шартҳоро гузошта будед? бале, мо худо ба шукр ки аз рӯзи аввали корӣ бо шартҳои масалан дуҷониба кор ва фаъолият мекунем. ягон бор нашудааст ки масалан гапи маро рад карда бошанд ё ин ки гуфта бошанд не фикри шумо ғалат аст. Чунки ман ҳар як кореро ки мекунам ман аввал фикр мекунам бояд чӣ кор кунам, кадом сурудро интихоб кунем, яъне видеоклип бояд чӣ гуна бошад, оҳанг бояд чӣ гуна бошад. Бо Орзуи Исоев масалан дар бораи шеърҳо мешунем, бо дигар шоирон Раҳмия Аюбӣ ва дигар шоироне ки имрӯз бо мо кор ва фаъолият мекунанд, ё ки Даврони Раҳматзод ва Шавкат, бо ҳунармандон масалан бо оҳангсозон, бо шоирон, бо ҳамон нафароне ки мо кор мекунем, ҳамаи кор бо маслиҳат аст ва ҳар кореро ки ман масалан мегӯям Фарҳаноз ҳамин кор бояд ҳамин гуна бошад, худо ба шукр ки ҳамин гуна ҳаст бе ягон масалан. пеш аз ӯ боз киҳоро дастгирӣ кардед ки дар қуллаи шӯҳрат имрӯз намоён? Рости гап, ман аввалин маротиба ин гуна кор кардам. Он замон ман фақат корҳои административиро ба ҷо меовардам, масалан гирифтани тӯй, маҳракаҳо, ё ин ки баъзан корҳо мешуд ман масалан роҳбаладӣ мекардам. Бо Валиҷон Азизов низ ҳамин гуна баъзан корҳоро масалан ман кӯмак мекунам, лекин ман дар ҳоли ҳозир наметавонам бо дигар ҳунармандон масалан пайваста кор кунам, чунки корҳоямон бениҳоят зиёд аст. Дар ин баробар ман корҳои худро дорам, корҳои эҷодии худро низ дорам. Ба корҳои худ рости гап намерасам. ба зиндагӣ ба хонаводаи худ мерасед? Не, рости гап. Мо дар барномаи Окаи Орзу гуфта будем, ба бинандаҳо низ ваъда дода будем ки зиндагиро иваз мекунем, тамоман дигар хел мешавад, лекин ба рости кор зиёд аст. Аз пушти корем, аз пушти зиндагим. асос ҳамроҳ бо манам, дар ҳама ҳолат маро мефаҳманд, барои ман кифоя аст. Ташаккур. бисёриҳо мехоҳанд ки Парвиз бо онҳо кор кунаду ба мартабаҳои баланд расонад. чӣ қадар пул диҳанд ки аз Фарҳаноз даст мекашед ва бо онҳо ҳамкориро шурӯъ мекунед? рости гап, бисёр ҳунармандон занг мезананд Рустамҷон. агар бигӯям ҳар рӯз як нафарам занг мезанад хато намекунам, чӣ дар риштаи масалан ровигӣ, чӣ дар риштаи сарояндагӣ. хонумон занг мезананд, ҷавонписарон занг мезананд ки масалан мо чӣ кор кунем барои масалан суруд баровардан ё видеоклипро сабт кардан. ман рости вақт ҷудо мекунам, соатҳо бо онҳо суҳбат мекунам, масалан маслиҳат медиҳам ки нахе кор кардан дар агар шумо хоҳед масалан шуморо мардум хуб қабул кунад, дӯст дорад, пайваста корҳоеро пешниҳод кунед ки хоси миллати тоҷик аст, хоси мардуми тоҷик аст ва пайваста онҳо интизорӣ мекашанд ва дар зери ҳамон комментҳо менависанд ки мо масалан ҳамин гуна либосро интизорем, ҳамин гуна видеоклипро интизорем. ман ҳамин гуна маслиҳатҳо барошон медиҳам ва фикр мекунам ҳеҷ як маблағ дар зиндагӣ наметавонад ҷойгоҳи як каси дигарро бо маблағ харидорӣ карда шавад, чунки маблағ имрӯз ҳаст, фардо нест ва асос дар зиндагӣ одам одамгарӣ мемонад, ҳамдигарфаҳмӣ мемонад, дӯстӣ мемонад ки дар зиндагӣ аз ҳама чизи қимат барои мо шумост. Парвизҷон, инҷо як пешниҳод шудагӣ буд аз ҷониби як сарояндаи зан, гӯем хато намекунем, исмашро ба забон намеорам, вале гуфта буд ки агар ки Парвиз хоҳад ки бо ман ҳамкориро шурӯъ кунад, толка бо ман 15 000 сомон аз ман ойлик мегирад. моҳона? бале. ин бениҳоят ғайри фоизе ки аз банкету маракаҳо мегирад. ғайри вай. бале. то дараҷае ки ӯ маҳбуб мешавад, машҳур. шумо душмани ман ҷураҷон. агар шумо дӯст мешудед мара бо вай шинос мекардед. фақат маро хостанд ки як бор мненияи шуморо фаҳмам дар барои. не, ман рости гап чӣ гуна бигӯям Рустамҷон, агар барои ман вақт бошад ман ҳатман кӯмак мекунам, ҳатман ёрдам мекунам. ин корое ки мо мекунем 1 сол аст, 2 сол аст, 3 сол аст. пеш аз мо чандин нафарон ин корҳоро ба сомон доштанд, ба ӯҳда доштанд ва фикр мекунам имрӯз мо ва дигарон ва чанд нафари дигар имрӯз ҳамин гуна корҳоро ба сомон мерасонем. хайр мебинем Рустамҷон, чӣ маслиҳат мекунем. мегӯянд ки муносибати шумо бо чандин ҳамкасбонатон хуб нест, чӣ магар боиси бадбиниятон шуда бошад? медонед чӣ, ман ҳар нафаре ки дар ин ришта маро бадбинӣ мекунад, ҳар нафаре ки маро пешбоӣ медиҳад, ман дар назди шумо ва дар назди ҳама он нафароне ки ҳамин дам ҳамин лаҳза моро тамошо доранд, ман қавл медиҳам ки ман бо ҳеҷ як нафар душманӣ нахоҳам кард. чунки дар чанд соли охир мо чандин ҳунармандони хубро аз даст додем, чандин нафаронеро аз даст додем ки дар зиндагӣ ба ҷуз оила онҳоро тамоми Тоҷикистон дӯст медошт, берун аз Тоҷикистон дӯст медошт ва шояд имрӯз ҳастем, дар суҳбат ҳастем, пас аз 1 соат
шояд шумо ягон хабари шум мефаҳмед, шояд пас фарда як хабари дигарро мефаҳмед. ба ҳамин хотир бозам мегӯям дар зиндагӣ одамӣ бозам одамӣ мемонад. ҳар нафаре бо ман бадбинӣ мекунад, ҳар нафаре бо ман душманӣ мекунад, ман ҳар куҷо ки бинам дудаста ба онҳо салом хоҳам кард, эҳтиром хоҳам кард ва ҳар куҷо ки аз онҳо ҳарф зананд ман пуштибонӣ хоҳам кард.